салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз мехоҳам дар бораи витаминҳое ки барои чашми мо зарур аст, витаминҳое ки биноиши чашми моро беҳтар мекунанд, муҳофизат мекунанд ва дар кадом меваю сабзавотҳо ин витаминҳо мавҷуд аст маълумот диҳам. дар аввал обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед, то ки аввалин шуда аз мавзӯъҳои муҳимтарин бохабар бошед. Ба гуфтии рӯсо давайте начнем. витаминҳо на танҳо ба одамоне ки биноиши чашмашон суст, балки ба одамони солим, ба одамоне ки биноиши чашмашон хуб аст, ба онҳо низ зарур аст, чунки витаминҳо мушакҳои чашмро бақувват мекунанд, чашмро аз нурҳои ультрабунафши офтобӣ муҳофизат мекунанд. муҳимаш он аст ки витаминҳоро фақат бояд дуруст интихоб кунем. витамини А барои чашм фоидаи зиёде дорад. ин витамин биноиши чашмро хуб мекунад, барои барқарор шудани ҳуҷайраҳои чашм мусоидат мекунад, мушакҳои чашмро бақувват мекунад. норасогии ин витамин бисёртар ба хориши чашм, конъюнктивит ва хушкӣ, ба забони русӣ агар гӯем сухость глаз оварда мерасонад. витаминҳои гурӯҳи Б. ин витаминҳо гардиши хун ва моддаҳои ғизоиро дар чашм беҳтар мегардонанд. чашми моро аз нурҳои ультрабунафш муҳофизат мекунанд ва импулсҳо ёки сигналро аз чашм ба майнаи сар беҳтар мебаранд. норасоии ин витамин метавонад бо тики асаб, агар бо забони русӣ гӯем, нервный тик оварда расонад. витамини С рагҳои хунгузарро мустаҳкам мекунад, ба истеҳсоли коллаген мусоидат мекунад. коллаген дар организми мо барои мушакҳо ва бофтаҳо чизи зарурӣ мебошад ва инчунин барои пешгирии катаракта ва глаукома зарур аст. инчунин витамини С ҳамаи бофтаҳоро бо оксиген таъмин мекунад. витамини Е мисли витамини С девори рагҳои хунгузарро мустаҳкам мекунад ва муҳофизат мекунад бофтаҳои чашми моро ки пайдоиши катаракта камтар шавад. ҳамаи витаминҳо барои чашм заруранд, вале асоси ҳамаи витаминҳоро барои чашм муфид ва барои биноиши чашмро хуб кардан витамини А ва Е ташкил медиҳад. шахсоне ки дар як рӯз зиёдтар аз 5 соат дар назди экранҳои телефон, планшет мешинанд, кор бисёртар мекунанд, дар онҳо монда шудани мушакҳои чашм дида мешавад. одамоне ки бо телефону планшет бисёртар кор мекунанд, дар онҳо миопияи муваққатӣ ё ин ки бо забони русӣ агар гӯем ложная миопия дида мешавад. миопия ин ҳолате мебошад ки инсон аз дурӣ ягон чизро нағз намебинад, масалан дуриро нағз дида наметавонад. дар ин ҳолат шумо бояд аз телефон кам истифода баред, бояд дар як рӯз ақаллан 2 соат бошад ва то ки мушакҳои шумо дам гирад ва истифодаи витаминҳо дар ин ҳолат зарур аст. акнун биёед якҷо дида мебароем ки дар кадом меваю сабзавотҳо витаминҳои ба мо зарур дида мешаванд. витамини А дар таркиби сабзӣ, ҷигар, равғани моҳӣ, тухм, помидор, зардолу, каду. дар каду бисёртар дида мешавад. витаминҳои гурӯҳи Б. витамини Б1 лӯбиё, нахӯд. витамини Б6 дар таркиби моҳӣ, ҷигар. витамини Б12 дар таркиби моҳӣ, тухм, гӯшти гов, шир, сметана, панир, сыр дида мешавад. витамини С дар таркиби мандарин, меваҳои цитрусӣ, сабзӣ, малина дида мешавад. витамини Е дар таркиби сабзӣ, чормағз, як намуди сабзавот ҳаст брокколи ба монанди гулкарам дида мешавад. аз дорувориҳо бошад ҳаст витаминҳо барои чашм ки онҳо мисол компливит офтальмо ҳаст, айвид, фокус витамишки, тауфон қатраҳо барои чашм, рибофлавин, акавит. вале ин доруҳоро танҳо бо маслиҳати духтур истеъмол кардан мумкин аст. умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломат бошед.